Визов метем Ралик да брат ма боварӣ дорам ки ту визифи мара қабул мекунӣ барои ки батлат агар бифура марҳамат бигӣ 50 тара ба пишти суғ меона Emi-B шӯхӣ фаҳмидан мавад Ралика Ина вақти шома шумо бинен чемпиона ира монен кайф кина Эмирғи медара Эмирғи беномуси худозадаи ҳароми шайдони даюси любой намуди чи салом да доваро ҳақони судид гирен ҳама уже медона ки ма бридагим Апка да любой толпача бишигнатка неки номардат гуфтан акай студия хапка салому алейкум ба подписчикони канали Меҳроб Про. Имрӯз барномаи мо дар бораи батли Ралик ва Еми-B. Бародаро шумо подписатса лайка фаромӯш накунед, мо сар мекунем барномаро. Рес про Ралик яъне Рамазон. Якчанд бор батл кардагиай. Мутаассифона видеои ягонташ баромадагӣ нест. Якумин батли машҳури Ралик дар сомонаи YouTube и батл хати Карлеон буд ки YouTube кафондагӣ буданд. Қариб таги 1 миллион просмотр дорад. Ай батл Ралик норозӣ буд. Дар судияҳо дист задагӣ буд ки судияҳо нито судид карданд. ҳозир мо камтарак ин батл мемонем ки дар ин батл Ралик чӣ кор кардагиай тамошо кунем, баъдтар барномаро давом метем. Мара ба худо маҷбур накунем бихезам аҷо мекиштимат агар хотир намедидим ака алиҷон. Бия ҷавоб де гапо тарашшуд кун. Биёед тарутон намекашим крест. Биёед мулоқот. Рес про Ралик як репери шинохта дар муддати кӯтоҳ тонист ки дили мухлисоро ба репҳои ошиқиш ба худаш ҷалб кунад. Ай ҳама треки машҳураш дона аст ки ҳар се қисм зиёда аз 1 миллион просмотр гирифтагиай. Дар саҳифаи аслии худаш хеле ҳам мухлиси зиёд дорад. Агар батли ин мужико бе судия гузара мухлисо доварӣ кунанд 100% маълумай Ралик мебара ин батла. Emi-B шӯхӣ фаҳмидан мавад Ралика то ҷое ба мо маълум буд ки текстои Ралика Навик менавист. Ки Навик ҳозир боша дар бари Ралик нест. Текстоша худаш менависта боша ё ки ягон каси дигар. Мебинем ки дар батл чӣ мекарда боша Ралик. Emi-B шӯхӣ фаҳмидан мавад Ралика Шон МС ира мардум ба репи ошиқӣ шинохтагиай. Треки машҳури Еми-B хости Шон МС-ра чанд бор батл кардагиай. Бисёри батлошда ғолибият ба даст овардагиай. Марҳамат батлои Еми-B-ра мемонем, тамошо кунед, бо чақчақора давом метем бачо. визов метем Ралик да брат ма боварӣ дорам ки ту визифи мара қабул мекунӣ барои ки батлат агар бифура марҳамат бигӣ 50 тара ба пишти суғ меона Emi-B шӯхӣ фаҳмидан мавад Ралика Ина вақти шома шумо бинен чемпиона ира монен кайф кина Эмирғи медара Эмирғи беномуси худозадаи ҳароми шайдони даюси любой намуди чи салом да доваро ҳақони судид гирен ҳама уже медона ки ма бридагим дар батл Якумин репер дар Тоҷикистон ки 7 ба 1 батл кардагӣ буд ба наздикӣ. Видеои пуррашам дар YouTube ҳаст. Еми-B ай визифи додагиш ай худаш ба фикрам сахт боварӣ дорад ки Ралика мезана. И батлам маълум шид батл ба Россия мегзара. Гуфти шумо Ралик ё Еми-B дар ин батл ғолиб мебирояд. Бачаҳо фикротона ҳама каса дар комментария бинависен. мо комментария хонда дофи дига ай рӯи комментария барномаро давом метем. визов метем Ралик да брат ма боварӣ дорам ки ту визифи мара қабул мекунӣ барои ки батлат агар бифура марҳамат бигӣ 50 тара ба пишти суғ меона Emi-B шӯхӣ фаҳмидан мавад Ралика Ина вақти шома шумо бинен чемпиона ира монен кайф кина Эмирғи медара Эмирғи беномуси худозадаи ҳароми шайдони даюси любой намуди чи
салом да доваро. Ако нису ми крен хама, уже медона ки ма брида гилда е Тапка, да любой толпача